ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилооти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон ман зуратон менамоем. Дар студия бо шумо Савсан Ғайёрзода. аз пагоҳ давоми 3 рӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи байналмилалии Гранд Слам душанбе 2024 оғоз мегардад. Аллакай беҳтарин ҷудочиёни ҷаҳон аз 5 қитъаи олам барои иштирок дар ин мусобиқаи бонуфузи ҷаҳонӣ ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд. Наврӯзшоҳи Азизулло мавзӯъро пайгирӣ кардааст. дар макони асосии баргузории мусобиқаи Гранд Слам Душанбе 2024 корҳои омодагӣ аллакай пурра анҷом ёфтааст ва дар ана ҳамин ҷой намояндагони давлатҳо аз 5 қидаи олам байни ҳам рақобат мекунанд. Мусобиқаи Гранд Слам Душанбе 2024 қабл аз баргузории бозиҳои Олимпии Париж аз калонтарин мусобиқаҳои ҷаҳон ба ҳисоб меравад. дар мусобиқаи байналмилалии сайри ҷаҳонии ҷудо Гранд Слам Душанбе 2024 тибқи нақша ва маълумоти пешакӣ варзишгарон аз 72 давлати дунё иштирок мекунанд. бо шарофати истиқлоли давлатӣ, татбиқи сиёсати варзишпарваронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва фароҳамсозии шароит аз ҷониби раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аст ки пойтахти мамлакат имрӯз бо нуфузтарин чорабиниҳои ҷаҳонро мизбонӣ ва дар варзиши ҷаҳон Тоҷикистон саҳифаи хотирмони навро боз мекунад. имрӯз дар грандслами Душанбе зиёда аз 72 давлати ҷаҳон иштирок мекунад. нисбат ба гран-при ки порсол гузашт қариб 42 давлати ҷаҳон буд. имрӯз 30 давлати ҷаҳон зиёд иштирок мекунад. аллакай беҳтарин ҷудочиёни ҷаҳон ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд ва давоми 3 рӯз мувофиқ ба вазнҳо дар мусобиқа иштирок мекунанд. дар чорабини тақрибан 400 варзишгар аз 5 қидаи олам байни ҳам рақобат мекунанд. ҳоло чеҳраҳои рақами 1 ҷудои ҷаҳон дар шаҳри Душанбе қарор доранд. бори аввал ба Тоҷикистон омадам. аз ин истиқбол хеле хушҳол шудам. ин ҷо бароям ҷои нав аст, фарҳанги нав аст. ҳар як варзишгар пеш аз ба мусобиқа омадан омодагӣ мебинад. ман ҳам ҳамчунон. ширкат дар Гранд-слами Душанбе ин марҳилаи омодагӣ ба бозиҳои Олимпии Париж аст. Теймур Раҳимов бисёр рақиби хуб аст. фикр мекунам ки барои медали тиллои бозиҳои Олимпӣ ба панҷгонаи довталабҳо шомил мегардад. ман ба Тоҷикистон омадам то ҷудокорони тоҷикро бубинам. айни замон ман бо Самон Маҳмадбеков ва Беҳрӯзи Хоҷазода ки дар Гранд-слами Дюсселдорф бо рақобат кардам ошноям. варзишгарони тоҷик бисёр қавиянд. ман рӯзи шанбе ин ҷо семинар доир мекунам. мехоҳам ба кӯдакону наврасони тоҷик дарси хуб дода техникаи худро омӯзонам. дастаи ҷудочиёни тоҷик то баргузории мусобиқа дар 2 давлати дигар ва дар шаҳри Душанбе омодагӣ дидаанд ва бо эҳсоси баланди хештаншиносӣ барои баланд бардоштани парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, гирифтани медал ва ба даст овардани имтиёзҳо дар феҳристи ҷаҳонӣ ва олимпӣ талош мекунанд. маблағи умумии мусобиқа 154 000 евроро ташкил медиҳад. мусобиқа аз рӯи 7 вазн байни занон ва 7 вазн байни мардон доир мегардад. ғолибони ҷои якум медали тилло бо 5000 евро, ғолибони ҷои дуюм медали нуқра бо 3000 евро ва ғолибони ҷои сеюм медали биринҷӣ бо 1500 евро сарфароз гардонида мешаванд. дастаи мунтахаби ҷудочиёни тоҷик дар мусобиқаи тозкулоҳи бузург Гранд Слам Душанбе 2024 мувофиқи вазнҳо иштирок мекунанд. тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳайати 38 варзишгар, яъне 28 мард ва 10 бону иштирок мекунанд ки мо боварӣ дорем ки дар ин грандслами Душанбе дар ин 3 рӯз аз 3 то 5 число варзишгарони мо натиҷаи хуб ба даст меоваранд. ин грандсламе ки дар Тоҷикистон мегзарад, ин грандслам яке аз мусобиқаи бо нуфузтарин пеш аз чемпионати ҷаҳон бозиҳои олимпия мебошад ки барои варзишгарони ки дар ин мусобиқа грандслам баромад мекунанд холҳои олимпӣ метиҳад. татбиқи сиёсати бобарури роҳбари давлат, амалишавии нақшаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва фароҳам шудани шароит мутобиқ ба талаботи замони муосир имкон фароҳам овард ки шаҳри Душанбе чеҳраҳои муваффақи ҷудои ҷаҳонро дар қалби Тоҷикистон ба ҳам орад ва пойтахти мамлакат бо нуфузтарин чорабинии варзишии ҷаҳонро мизбонӣ кунад. ҳамаи ин аз шаҳди асосии истиқлоли давлатӣ, тинҷию оромии сартосарӣ ва баланд шудани обрӯи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ шаҳодат медиҳад.
Hey, my name is Libiana Piovasana and I'm from Team Austria. салом, ман Либия ном дорам ва аз тими Австрия мебошам. Ман фикр мекунам ки мамлакати шумо хеле зебо ва мардумонаш хеле меҳрубонанд ва ҳар кас ба мо кӯмак мекунад. Ман ҳар рӯз ба толори варзишӣ меравам ва таҷҳизоти он пурра аст. Хизматрасонӣ дар меҳмонхона ба дараҷаи баланд мебошад. Порсол дар мусобиқаи байналмилалӣ соҳиби медали тилло гардидам. Ман фикр мекунам ки духтарони тоҷик дар ҷудо фаъолияти бениҳоят зиёд мекунанд ва вақти худро сарфакорона баҳри варзиш мегузаронанд. мусобиқаи байналмилалии сайри ҷаҳонии ҷудо гранд-слам душанбе 2024 бори аввал дар таърихи тоҷикистон доир мешавад ва он 3 рӯз аз 3 то 5 май идома мекунад. дар мусобиқа иштироки фаъоли варзишгарони тоҷик ба нақша гирифта шудааст ва дар доираи сайри ҷаҳонии ин намуди варзиш беҳтаринҳои ҷудои ҷаҳон аз байни тақрибан 400 нафар дар пойтахти тоҷикистон муайян мешаванд. наврусиҳи азизулло, маҳмадсаиди камол, баҳодур ҳасанзода, душанбе ахбор. идомаи ахбор. вазъи имрӯзи ҷаҳон пешгӯинашаванда арзёбӣ шуда ҷараёни пуртуғёни масоили геополитикӣ ба дигаргуншавии муносибатҳо байни давлатҳои ҷаҳон боис гардидааст. дар чунин ҳолати ҳассос нигоҳ доштани оромиву субот барои тамоми кишварҳои рӯи олам аз вазифаҳои аввалиндараҷа ба ҳисоб меравад. идомаи мавзӯъ дар гузориши манучеҳр ализода. вазъияти ҳассосу пуртазоди ҷаҳон бо набзи зуд тағйирёбандаи худ ба равандҳои гуногуни давлатҳои ҷаҳон аз ҷумла оромиву иқтисодиёт, тиҷорат, роҳу нақлиёт ва самтҳои дигари муҳиму мубрам таъсири манфии худро мерасонад. таҳлили равандҳои сиёсию геополитикии ҷаҳонӣ ва минтақавӣ рафтаистода нишон медиҳад ки солҳои охир ҳамин равандҳои рафтаистодаи ҷаҳониву минтақавӣ хусусияти зиддиятнокро касб намуданд ва ин то андозае ба бесуботии равандҳои сиёсии ҷаҳонӣ ва минтақавӣ оварда истодааст. маҳз дар ҳамин шароити ҳассосу зиддиятноки равандҳои сиёсию геополитикии ҷаҳонӣ нигоҳ доштани суботи сиёсӣ дар ҷомеа бениҳоят муҳим аст. масъалаи нигоҳ доштани суботи сиёсӣ маҳз дарки бевоситаи риояи қоидаҳои бозиҳои сиёсӣ аз ҷониби субъектҳои сиёсӣ аст. ҷараёни сиёсати муваффақи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки дар самти сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ негбину ояндасоз аст, равандҳои муҳими давлату давлатдории моро ки заруртарини он суботи сиёсӣ аст устувор нигоҳ дошта имрӯз мо мардуми тоҷикистон зиндагии осуда ва ори аз ноамнию мушкилиҳои мураккаби сиёсиро дороем ки баръакси ҳолати мазкур дар як қатор давлатҳои дунё дида мешавад. агар мо авросиёро ба назар гирем, мо мебинем ки дар ин ҷамъ бениҳоят равандҳои зиёди геосиёсӣ сурат гирифта истоданд ва дар баъзе кишварҳо ҳатто вазъияти иқтисодӣ муташанниж мегардад, вазъияти сиёсии ҳарбӣ яъне ки муташанниж гашта истодааст дар минтақаи авросиё. аммо дар айни замон мо як падидаи дигарам мушоҳида мекунем ки дар осиёи марказӣ хусусан дар ҷумҳурии тоҷикистон вазъи сиёсӣ хеле мӯътадил аст, сулҳу субот таъмин карда мешавад ва албатта ин натиҷаи хизматҳои шабонарӯзии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошанд ки як сиёсати муваффақи ҳам дохилӣ ва сиёсати хориҷиро ба роҳ андохта буданд. маҳз оромиву субот ва устувории равандҳои дигари ҳаётан муҳими давлати мост ки таи солҳои охир чорабиниҳои сатҳи байналмилалии сиёсӣ, фарҳангӣ, варзишӣ, иқтисодӣ ва марбут ба самтҳои дигар дар тоҷикистон дар сатҳи олӣ баргузор мегарданд ки ин раванд имкониятҳои кишвари моро дар самтҳои мухталиф беҳтару хубтар гардонида ҷумҳурии тоҷикистонро дар ҷаҳон ҳарчи бештар ҳамчун мамлакати ташаббускор, амн ва ояндадор муаррифӣ мекунад. дар натиҷаи амалӣ шудани принсипҳои сиёсати бисёрқутба мо тавонистем бо кишварҳои зиёди дунё як робитаи хеле хуби ҳамкориро ба роҳ монем, ҳам дар самти сиёсат, самти иқтисод ва дигар самтҳо ва ин имконият дод ки тоҷикистон имрӯз ба як макони хеле муҳим ва калидӣ дар низоми муносибатҳои байналмилалӣ мубаддал гардад. коршиносони масоили сиёсӣ вазъи геополитикии ҷаҳонро ҳассосу мураккаб арзёбӣ мекунанд. ба ақидаи мутахассисон ин равандҳо ҳеҷ як давлати дунёро дар канор гузошта наметавонад бетаъсир. аз ин хотир якояки мову шумо бояд аз ҳарвақта дида бештар ҳушёру
зирак бошем ва қабл аз ҳама дар самти муҳаббати самимона ва хизмати содиқона ба ватан. ба алтофи сиёсати пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо имрӯз зиндагии орому осуда дорем ва барои он ки аз ин оромию осудагӣ отил набошем, бояд самимона ҳамдилу дастгири сиёсати давлат ва арзишҳои миллии меҳани хеш бошем. Манучер Ализода, Меҳрӯзи ҷумъа, Ахбор. با افتخار جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در همه شهر و ناحیه‌های مملکت کارهای آبادانی و سازندگی ادامه دارد. در ناحیه کوشانیان راههای اهمیت جمهوریوی و محلی داشته تعمیر گردیده، مشکل تعمیر طلب بودن راهها برطرف کرده می شود. گزارش نوبتی ادامه بخش همین موضوع است. имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон дар самти сохтмон аз навсозӣ ва таҷдиди роҳҳои маҳаллию аҳамияти ҷумҳуриявию байналмилалӣ дошта нақшаҳои зиёде амалӣ карда мешавад. дар ин самт корҳои зиёде ба сомон расонида шуда қисмати беши роҳҳои аҳамияти маҳалливу ҷумҳуриявӣ дошта аз таъмири хушсифат бароварда мешаванд. корҳо дар қисмати шоҳрои боғтар, кушониён, вахш ҷараёни тоза дошта аз даромадгоҳи ноҳия дар масофаи 1 километр мунфаршкунии роҳ бо дастгирии вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон ҷалби соҳибкорону буҷаи маҳаллӣ анҷом дода шуд. дар ин амали ободонӣ техникаҳои роҳсозӣ сафарбар гардида бо сатҳу сифати баланд роҳи мазкур асфалтпӯш карда шуд. муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи кушониён имрӯз тасмим гирифтааст ки шоҳрои бохтар, кушониён вақт ки дар даромадгоҳи ноҳияи марказии ноҳияи кушониён ҷойгир мебошад бо асфалти гарм таъмири асосӣ гузаронида шуда истодааст. боиси сарфарозист ки дастуру ҳидоятҳои ободкоронаи пешвои муаззами миллатро сокинон бахусус соҳибкорони ватанӣ пурра ҷонибдорӣ карда дар чунин амалҳои нек ҳиссагузорӣ менамоянд. мавриди зикр аст ки нафароне ки дар таъмири ин роҳ саҳмгузорӣ кардаанд пайваста баҳри рушду ободонии маҳалли зист низ иқдомҳои зиёди созандаро анҷом додаанд. тибқи маълумоти масъулини муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия иқдоми мазкур бо маблағи 750 000 сомонӣ амалӣ гардида тибқи нақша мақсад доранд ки бо роҳандозӣ намудани ҳамин гуна тадбирҳои созанда боқимонда роҳҳои маҳаллиро низ марҳила ба марҳила мунфарш намоянд. вобаста ба ҷашни 35 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи кушониён зиёда аз 252 адад бинову иншоотҳои гуногун ба нақша гирифта шуда то ба имрӯз 100 адади он мавриди истифода қарор дода шуд. дар ҳудуди ноҳияи кушониён 230 километр роҳ мавҷуд буда то имрӯз дар 100 километр роҳ ки ба таъмир ниёз дошт 40 километри он пурра аз таъмир бароварда шуда дар боқимонда аллакай корҳои аз навсозӣ оғоз бахшида шуд. Самандар Шоиф, Искандари Саид, ноҳияи кушониён, Ахбор. аз ибтидои соҳибистиқлолии мамлакат дар заминаи дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёду азнавсозӣ ва ба меъёрҳои ҷаҳонӣ мутобиқ гардонидани роҳҳои мошингарди шаҳру ноҳияҳои мамлакат тадбирҳои судманд амалӣ карда мешаванд. имрӯзҳо таъмир ва барқарорсозии роҳи аҳамияти байналмилалӣ доштаи Дарвоз, Хоруғ, Мурғоб, Қулма, Қароқурум ҷараён дошта дар назар аст ки корҳои сохтмонӣ дар муҳлати пешбинишуда ва бо сифати хуб ба анҷом расонида мешавад. шарҳи Тоҷинисои Файзуллобек. роҳи автомобилгарди Душанбе, Кӯлоб, Дарвоз, Хоруғ, Кулма ҳамчун долони байналмилалии нақлиётии роҳҳои автомобилгарди Осиё ба ҳисоб рафта таъмири қисмати роҳ аз ҷумла самти ноҳияи Мурғоб идома дорад. ҳоло бо ҷалби кормандони муассисаи давлатии идораи хоҷагии роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Мурғоб шағалпӯшкунии қисматҳои харобгардидаи шоҳрои асосӣ идома дошта бо истифода аз техникаи муосирикорӣ раванди корҳои таъмирӣ анҷом дода мешавад. муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгард дар соли 2024 таъмири роҳҳо ба нақша гирифта шудааст. аз километр 89 то километр 99 роҳҳои мошингарди Мурғоб, Қизилард дар қитъаи Мускул шағалпӯшкунии баҳриро ва инчунин аз километри 941 то километри 951 роҳҳои мошингарди Душанбе, Кулма шағалпӯшкунии баҳриро. илова бар ин дар соли 2024 таъмири Купруков ва Қубурӯ
نیز به نقشه گرفته شده است. باید گفت که به حالت امروزه از کیلومتر 89 تا 99 سانتی مرغوب قزلارد فیصد معین کارهای شغل پوشکنی راه انجام داده شده. راهسازان به تعمیر راه در کیلومترهای 941 تا کیلومتر 951 راه اهمیتی بین المللی داشته دوشنبه کلمه مشغول می باشند. دستگیری های حکومت مملکت امکان بخشید تا وزیر راهها نوابسته از اهمیتشان از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان پیوسته در حالت خوب کاری قرار داده شده. بنیاد و تعمیر راهها و مطابقت آنها به طلبات زمان پیش از همه به بهترسازی حمل و نقل مال و کال و حرکت مسافران در تمام فصل سال زمینه مساعد را فراهم خواهد آورد. تاج‌نسای فیض‌الله بیگ، مبارک شاه رستم، ناحیه مرغاب، اخبار. در ناحیه دنغره مسابقه بین المللی اوید به پاراپلانیریزم و واسطه‌های پرواز سبک برای دریافت جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان دایر کرده شد که در آن زیاده از 100 ورزشگر از دولت‌های گوناگون اشتراک نمودند. هدف از برگزاری این مسابقه بین المللی پیش از همه معرفی شایسته فضا و امکانیت خوب ورزشی تاجیکستان صاحب استقلال و رشد ورزش نمود پاراپلانیریزم به حساب می رود. شرح بیشتری موضوع در گزارش رحمتشاهی عابید. солҳои охир дар мамлакат ба намудҳои техникӣ ва экстремалии варзиш таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. дирӯз дар мавзеи хӯранзамини ноҳияи данғара мусобиқаи байналмилалӣ оид ба парапланеризм ва воситаҳои парвози сабуки тоҷикистон барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон доир гардид. дар он зиёда аз 100 варзишгар аз давлатҳои осиё, аврупо ва амрико аз ҷумла Арманистон, Беларус, Ҳиндустон, Қазоқистон, Чин, Аморати Муттаҳидаи Араб, Русия, Туркия, Ӯзбекистон, Тоҷикистон ва намояндагони воситаҳои ахбори оммаи дохилу хориҷ иштирок намуда, пеш аз оғози чорабинии варзишӣ бо намоишгоҳи ҳунарҳои мардумӣ ва гӯшаҳои варзишӣ шинос шуданд. Зовут меня Лосев Дмитрий Александрович, я из Беларуси. Очень рад тому, что могу присутствовать здесь на соревнованиях и лицезреть эту всю красоту, потому что у нас совсем другая. Совсем другие у нас рельефы. Вот здесь все условия созданы для того, чтобы летать и чувствовать себя птицей. Мы занимаемся парапланеризмом в дисциплине точность приземления и приехали сюда показать свое мастерство. Опять же, попробовать посоревноваться и даже победить всех своих соплеменников, так сказать. Вот очень рады тому, как нас встречают. Это даже удивляет, насколько все это радушно, насколько все это от души, с улыбками и прямо с колоритом таким местным. Поэтому всем организаторам спасибо. И надеюсь, это будет далеко еще не последний раз, чтобы мы каждый год встречались. Меня зовут Давид Вершки, мы приехали командой с Казахстана. Сейчас идет третий раунд, как видите. Пока результаты, сложно судить, потому что мы ожидаем провести 12 раундов, но на данный момент на первом месте идет пилот с Казахстана, на втором или третьем идет пилот с Беларуси. Приехала с 4 стран команды, получается, с Таджикистана, с Узбекистана, с Беларуси, с Казахстана. И надеюсь, что все пройдет безопасно. Погода предвещает нам хороший день сегодня. И думаю, что мы проведем где-то 12 раундов сегодня. Организуем соревнования у нас в Казахстане. И наши друзья с Таджикистана позвали нас, пригласили поучаствовать и помочь в организации этого мероприятия. И надеюсь, что в следующие года мы тоже будем приезжать к вам. Нам очень нравится здесь, очень душевно встречают. гуфта шуд ки намуди варзиши парапланеризм ва воситаҳои парвози сабук яке аз намудҳои маъмул ва дӯстдоштаи мардум маҳсуб меёбад ки кумитаи кор бо ҷавонони варзиш дар якҷоягӣ бо кумитаи миллии олимпии мамлакат ва федератсияи миллии парапланеризм ва воситаҳои парвози сабуки тоҷикистон барои рушди баъдаи он ва дарёфти чеҳраҳои нав ҷиҳати иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ тамоми тадбирҳои заруриро меандешад. илова карда шуд ки тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш яке аз рукунҳои арзишманд ва муҳимтарини ҷомеа барои тарбияи насли наврас ва инсон ба ҳисоб меравад. Я Абдулло Хайрулоев, председатель Федерации парапланеризма и сверхлегкой авиации. В прошлом году мы провели международные соревнования на Кубок столицы города Душанбе при поддержке мэрии.
В этом году мы приподняли статус проведения наших соревнований и провели 2 соревнования. Это по кросс-кантри, то есть маршрутные полеты, и на точность приземления. Но в этом году у нас статус немножко приподнят, и уже на Кубок президента Республики Таджикистан. Участников много у нас. ҳадаф аз баргузории ин мусобиқаи байналмилалӣ пеш аз ҳама маърифии шойистаи фазову имконияти хуби варзишии ҷумҳурӣ ва рушди варзиши парапланеризм буда барои кашфи чеҳраҳои нав дар ин самти варзиши экстремалӣ мусоидат менамояд. ҳамун замон пеш аз оғози мусобиқаи байналмилалӣ тариқи ҳавопаймо гурӯҳе аз варзишгарон 500 метр баландӣ ҷаҳиш бо парашют анҷом дода дар фазо парчами миллиро парафшон намуданд. ёдовар мешавем ки парапланеризм намуди варзиши фароғатӣ ва ҷалбкунандаи парапланҳои сабук озоду беалвоҷ бесохтори асосӣ парвоз мекунанд. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. саломат бошед.